Дар поезд рӯзема кушодам, баъд метро фуромадам Москва. Аз метро рост аэропорти Внуково рафтам, дар кор буд. Саҳари барвақт инҷа соат 5 буд, я 5 ровно фуромадам, метро шиштам. Бояд самолётамон соати 9 мепарид. Ман инҷа аз метро фаромадаму автобуса ждать дорам. Автобуси 911 буд, 919 буд. Аэропорт омадем. Ман инҷа Внуково. Самолёти мо ҳоли наомадааст, ждать дорем. Як соат қафо монд ваёмон. Ана самолёт омад. Ҳозир ҳамая мефурораду аз Самарқанд омад, гашта мо Самарқанд меравем. Ҳозир чӣ карда истодаасту? Ваяш ки мемонад, одамо мефурад. Ҳаво нағз буд, офтоба ки нағз, сари барвақт аст. Инҷа ҳозир аллакай соат 9, 9:30 шудагӣ. Соати 10 ба мо медароем дар ин самолёт, худо хоҳад. Инҷа ждать дорем 19 аҳмади қадамӣ. Мана, духтаракои азиз, дар самолёт шиштам. Илоҳи ҳамаотона насиб кунад, зурат раветон ватан. Вы сможете приобрести еду и напитки, Ба а мо также роҳи посетить сафед, аз основные ҳамаотон места. як дуо. Оплата возможна только банковской картой. Благодарю за внимание. Мана, асалчаҳои оча шиштам дар самолёт. Кӯдакотонро эҳтиёт кунедто. Наушники во время руления и взлета самолета. Дар ин ҷо самолёт ба ҳаракат даромада истодааст. Ростига, вақте ки боло буромад, бисёр ваҳм зер кард, воима зер карду хай боз тамошо карда, худамро успокоить карда. Вақте ки Тоҷикистон ҳоле план доштем, ки мактаб ки тамом шуд, кӯдакҳо қати мерем, не ки аз сабабе ки бародарам касал буданд ва ман худам бе кӯдакҳо рафта истодагам, аллакай боз худама чӣ кардам, ки хай, самолёт нағз, тезтар меравам. Гарчанде ки метарсам аз самолёт, леки боз чӣ кардам, тоқат мекунед, вай мекунед. Хай, тамошо карда, аз боло тамошо карда рафтем. Билета срочно гирифтем барои сумка, не, ҳамин фақат барои худам, багажу ҳечи надоштам. Хай, як сумкачи майда, ҳамин либосон, тамом. Дига ҳама чиза Панҷакент фуромада, Самарқанд харид кардам, баъд Панҷакент харидаму так ҳамин сумкаи майдача буд. Хеле дам гирифтаю, сурат гирифтаю, кам камак видео гирифта, Самарқанд фуромадем. Заряди телефонам тамом шуд. Дар ин ҷо мо аллакай дар деҳаи Навобод қарор дорем. Баҳор шудаги Тоҷикистон, ноҳияи Панҷакент, деҳаи Навобод. Бисёр зебо, ҳама ҷо кабуд. Баъд сурат гирифтем. Бародарама дидам, бисёр мана дида хурсанд шуданд. Боз, масалан, нағз шуданд. Хай, хароб шудагӣ, беҳад хароб шудагию. Хай, худо ба ҳазорон бор шукр, ки ҳозир нағз, беҳтар буровардем. Гулое надидам, гуфтам, гулое нишон додем. Баъд шаҳр омадем, Панҷакент. Шаҳрам бисёр зебо шудагӣ, хонаҳои нав шудагӣ, бо хонаҳои нав сохта истодем. Шаҳри бостонии Панҷакент. Чи налог омадам барои ҳамин документҳои Фаберликама дуруст кардан. Ҳар рӯз мебем, мерем. Хай, худо ба шукр, ҳама хештаборе дидем, омада истодем, дида истодагем. Бисёр зебо. Баҳор бошадам, ки аллакай тобистон барин гармакак ҳама ҷо. Хай, аввал борон буд, аз таможни гузаштанам борони сахт буд. Чӣ хел тар шуданам кашида, шаб омадем, дер омада Самарқанд фуромадам, бо таможни қати пиёда гузашта, бо аком гирифтан, пешвоз гирифта овардан. Манам хеле бозор бисёр хушрӯ шудагӣ. Мошин қати хай видео гирифтам, баъдам хеле пиёда гашта видео гирифтам. Якта милиса дошта удалить кард, Бозори ки шаҳри Панҷакент. напартода ҳар куҷо. Намедонам, мумкин набошад ё ки чӣ хел, ман нафаҳмидам. Инҷа бо аком омадем, шаҳрро тамошо карда, кам камакак видео гирифтам барои шумо, ки камтар ҳам бошад, боду ҳавои ватан, масалан, ободиҳои ватана тамошо карда хурсанд шавед. Коргоҳи дӯзандагӣ, ки ман кор мекардам. Ресторани Дӯстӣ. Ҷо анча обод шудааст. Хонаи мо дар ҳамин шаҳр бошадам, ҳоли ман рафтагӣ нестам. Омада рафта истодагаму ҳоли хонаам иҷорашин шинондагӣ. Дар хонаи падар ҳама акоҳо, ҷанно, янгаҳо шиштем, ифтор кардем. Хай, Худо ба ҳазорон бош, ҳамая шиштем. Акомам нағз омадан, хурсанд. Илоҳим ҳамаи ҳамхел рӯзо барасонад. Орзу мекардам, вақте Россия будам, ки дар як сари дарсахон бо фарзандои падар шинем. Хешу табор, масалан, ҷанчаҳо ҳама хурсанд. Беҳтарин лаҳзаҳо буд. Бисёр орзу мекардам, ки масалан дар як сари дарсахон шинем. Худо ба ҳазорон бор шукр, ба орзуҳом расидам. Илоҳо, касе ки тамошо дорад, ҳамхел масалан дар шаҳрҳои мусофирӣ бошедон, ватан биёедон, ҳама кас сарҷамъ шаветон. Зодрӯзи ҷанча ман буд, ҳамхел дониста омадагӣ бар ин омадам, ки зодрӯзи ҷанам ҳам Шаҳрозҷона табрик мекунам, 100-сола шаванд. Боз видеоҳои мо давом дорад, дӯстони азиз. Ба ҳама рӯз, моҳҳою шабҳою рӯзҳои рамазонӣ муборак бошад як бори дигар. То боздид.